яке аз беҳтарин намуд тиҷорат ин мағозаи хӯрокворӣ мебошад. Барои ҳамин имрӯз мо пешкаши шумо мекунем мағозаи фурӯширо дар яке аз минтақаҳои беҳтарини шаҳри Душанбе дар территорияи цирк. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Аз ин тараф цирк, дар инҷо молодёжнӣ ва аз ин тараф султони кабир. мағозаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. мегузарем ба тарафи двор. двори бино дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед двори калон аст ва истиқоматкунандагони ин маҷмӯаи истиқоматиам зиёд мебошанд ва марҳамат худи мағозаи хӯроквории имрӯзаамон дӯстони азиз. инҷо ҳамчун помишения фурӯхта мешавад дӯстони азиз, яъне мағоза бо ҳамаи чизу чораш нест, фақат прилавкаҳо меистанд, тамом дигар чизоша соҳибуш мебарад. барои ҳамин инҷоя метавонед харидорӣ карда ба дилхоҳ намуд тиҷорат табдил тиҳед ё ин ки ҳамхел мағоза давом тиҳед. 50 метри квадратӣ мебошад масоҳати умумии мағоза дар якумо шонаи бинои навастройка. боз шумо имконият доред ки складам харидорӣ кунед дӯстони азиз ва мағоза фурӯхта мешавад бо нархи 999 000 сомонӣ. албатта ки муомилаам дорад барои харидорҳои аниқ ва инчунин алишам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. вариантатона пешниҳод кунед. инчунин хотир расон мекунем ки мағоза аллакай ба иҷора супорида шудааст ва ҳар моҳ даромади хуб ба дасти соҳибаш меорад. барои ҳамин шумо метавонед ҳамин контракта ҳамин ҳамкория боз давом тиҳед. дар наздикии мағоза бошад якчанд ҷойҳои серодам мебошад. инчунин паспортни стол, мактабҳо ва дигар ҷойҳои серодам дар наздикии мағоза ҳаст. ва чун ҳар вақта дар охири навор хотир расон мекунем канали Дом TJ дар нархгузории чӣ хона чӣ мағоза умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.